салом алейкум бародарон ва хоҳарони гироми қадри дур аз ватан. хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. имрӯз дар бораи NGN, WhatsApp, Viber, Imo ва дигараш суҳбат мекунем. мо чӣ хел ки дар сурат гуфтем ки хабари хуш барои ғарибон. Хабари хуш мо ҳам ин аст ки чӣ гап дар плеймаркетҳо ҳаст, метавонед ки аз онҷо дастрас кунед ва суҳбататонро давом кунед то NGN оғоз шуда нашад. хуш, инро гуфтани ҳастем. NGN чизе ки ба шумо мегӯем, NGN и чизи пурраша, мисол NGN пурра маҳкам шудааст. аммо ки гуфтем давом дорад, аммо яъне доимӣ маҳкам нашудааст, лекин пурра маҳкам шудааст. амира гуфтанем ки бародаро NGN боз гаштанаш мумкин аст. барои ҳамин интизор шавем, сабр кунем. ман ҳам дар муҳоҷиратам, шумо ҳам дар муҳоҷиратем, дур аз ватан, дур аз падару модар. ба ҳамин хотир мо ҳам хеле шид, мисол як ҳафта шид занг назадем. барои ҳамин сабр кунем бародаро. чӣ гап ҳастай, WhatsApp аст, Viber, Imo, инҳо ҳозир кор карда истодааст. барои ҳамин метавонед ба ҳамин WhatsApp, Imo, Viber то NGN кушоданаш мақсад занг занед, аҳволпурсӣ кунед. гапро бисёр дароз кардан намехоҳам. барои ҳамин ноумед нашем бародаро, ноумед шайтона. умедворем ки ҳалли мусбатро меёбанд ва давом медиҳад NGN. барои ҳамин сабр кунем фақат. NGN рости гап бисёр чизи хуб буд, ҳам арзон буд ва рости гап бисёр одамо бо воситаи ҳамин NGN суҳбат мекардан бо падару модар ва хешу таборашон. мо ҳам интизорем бесаброна. рости гап NGN бисёртар хуб буд, мо ҳам NGN-ро истифода мебурдем. барои ҳамин сабр кунем бародаро, хоҳарони гироми қадр. иншааллоҳ ҳалли мусбатро меёбад ва боз давом медиҳем бо NGN. ин ҳаме қадар суҳбат карданӣ будам. сабр кунем, фақат сабр кунед ва як илоҷашро ёбед. ба падару модартон занг занед то ин ки хавотир нашаванд. WhatsApp, Viber, Imo ва чӣ гап худи ҳозир кор кардестай дар Тоҷикистон. и гапо дуруғай маҳкам шид, и хел шид, у хел шид. бадроен истифода барен, занг занед, хавотир нашаванд падару модар. ин ҳаме қадар суҳбат карданӣ будам бародаро. видеоро падилитса кунед, яъне тақсим кунед ба наздикони худ, дигарон тамошо кунанд ва бо падару модарашон суҳбат кунанд. дар видео лайк монед ва дар канал обуна шавед. наздикони худро даъват кунед ба канали мо обуна шаванд. то наводҳои дигар, худованд нигаҳбони ҳар як мо шумо бошад. ببخش مرا چجان تو رو کدام سرگردان قدرت را ندانستم افسوس شدم زندان هر شب و روز هر صبح میکردی با من صحبت فقط پند و نصیحت میگفتی گوش کن با دقت